бо сабаби хуруҷи навбатии бемории сироятии коронавирус дар як қатор кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла дар кишвари мо бори дигар фаъолияти марказҳои хизматрасонӣ, баргузории ҷашну маросим, боғу гулгашт ва маконҳое ки дар он ҷо пайваста одамони зиёд ҷамъ мегарданд зери назорат гирифта мешавад. робита ба ин дар муассисаҳои хизматрасонӣ чораҳои пешгириву назоратӣ пурзӯр карда шудааст. тибқи қоида риояи ҷиддии меъёрҳои санитарӣ дар ин давра дар муассисаҳои дандонпизишкӣ зарур аст. масалан дар дармонгоҳи дандонпизишкӣ шаҳри хуҷанд ҳуҷраҳои дандонпизишкӣ ва роҳравҳо ҳамарӯза бо маҳлули гидрохлориди натри поккорӣ карда шуда дигар роҳҳои пешгирикунанда низ андешида шудааст. ҳамчунин бино ба иттилои додашуда кормандони ин дармонгоҳ ки ҳамарӯза бо мизоҷони зиёд сару кор доранд ваксина гирифтаанд. дармонгоҳи стоматологӣ барои хизматрасонии бемориҳои дандон, гузоштани дандон ва кандаи дандон мебошад. дар як рӯз дар дармонгоҳи стоматологии вилоятӣ муроҷиати шаҳрвандон аз 10 нафар то 40 нафар муроҷиат мекунанд. барои пешгирии бемориҳои гепатит ва спид тести оҷилӣ ташкил карда шудааст ва яке аз паҳншавиҳои бо бемориҳои коронавирус маълумотҳои безараргардонӣ якчанд маротиба гузаронда мешавад. кормандони дармонгоҳ ваксина гузаронда шудааст. имрӯз дар дармонгоҳ 150 килограмм хлор, антисептик 200 воя захира карда шудааст. захира ва нигаҳдории маводи доруворию маҳлулҳои безараргардонӣ, пурзӯр кардани тадбирҳо барои пешгириву саривақт табобат гардидани гирифторони ин беморӣ мусоидат мекунад. бино ба тавсияи кормандони соҳаи тандурустӣ, пурзӯр намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз интиқолу паншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 саривақтӣ аст. аз хизматрасонии мағозаи анис низ нафарони зиёд истифода мебаранд. баҳри пешгирии бемории коронавирус аз рӯзҳои аввал дар ин марказ роҳҳои асосии тавсиявӣ андешида шуда имрӯз ин иқдом идома меёбад. 80% кормандон ваксина бар зидди бемории COVID-19 ро гирифта имрӯз кӯшиш доранд барои мизоҷон сатҳи хизматрасониро боз ҳам боло намоянд. 80% кормандони мо ваксинатсия гирифтанд ҳафтаи гузашта. барои паҳн нашудани ин беморӣ мо ҳамаи чораҳои аз дастамон меомадагиро карда истодаем. дар як рӯз 3 бор 4 бор бо маҳлули хлоронида шуда ҳама ҷоро безарар мегардонем. кӯшиш мекунем ки ҳамаи кормандонамон бо маскаҳо гарданд ва харидоронро низ то ҳаддал имкон тавсия медиҳем ки бо ниқобашон вориди мағоза шаванд. бояд ёдовар гардид ки ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзӯр намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарорҳои дахлдор аз ҷумла пурзӯр намудани ҳамоҳангсозии фаъолияти вазорату идораҳои дахлдор дар самти назорати риояи қоидаҳои гигиении шахсӣ ва ҷамъиятӣ аз ҷониби сокинон, назорати марказҳои хизматрасониву фарҳангӣ, андешидани чораҳои қатъии пешгирикунанда ва зидди эпидемикӣ, риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ ҳангоми гузарондани тӯй, маърака ва маросими дафнро қабул намудааст. ҳар яки мо бояд ба саломатии худ ва атрофиён бетараф набошем ва ҳатман мутобиқи тавсияҳо амал намоем.